маводи нашовар 70 ҳодиса дар як гузаргоҳи сарҳадӣ дар вилояти Суғд пинҳонгоҳи маводи мухаддирро ёфтанд. мақомот гуфтанд аз ин махфигоҳ дар марзи Ӯзбекистон 100 кило маводи нашадор гирифтанд. 100 килограмм маводи мухаддир вақте ки пинҳонгоҳаша ё дарёфт карданд мақомотҳои зиёфо нисбати ҳамон корбарӣ карданд, вале шаҳрвандоне ки ба ин кор даст зада буданд дарёфт карда натонистанд, барои ин ки мумкин аст онҳо пайхаз бурданд ки аз қафои онҳо корбарӣ шудааст ё дигар ҳолатҳои дигар. амалиёт дар гузаргоҳи саразми панҷакент бо ҷартепаи Самарқанд гузаштааст. масъулон тафсилот надоданд ки 100 кило маводи мухаддир то гузаргоҳи сарҳадӣ чӣ гуна роҳ ёфт. соли пеш идораи гумруки Ӯзбекистон аз дохили нақлиёте ки аз Тоҷикистон мерафтанд маводи мухаддир ёфт ва ин масъала боис ба саргардонии садҳо мусофир аз ду ҷониб гашт. корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ мақомоти интизомии Тоҷикистонро накӯҳиш карда хоҳони назорати сахт бар қочоқи маводи нашаовар шуданд то равоҳоро бо Ӯзбекистон душвор нагардонад. масъулони идораи мубориза бо қочоқи маводи мухаддир дар Суғд гуфтанд аз аввали имсол ягон мавриди қочоқи маводи мухаддир ба Ӯзбекистон ва Қирғизистон сабт нашудааст. санҷишу таъиди иттилоъ аз манобеи дигар имконпазир нест. вилояти Суғд бо Қирғизистон ду гузаргоҳи марзӣ дорад. лекин ҳамин ба наздикӣ як иххавай гирифтем афён мо не аз душанбе ма гирифта ҳамин мақсади Қирғизистон доштанд. истиқоматкунандаи ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон тақрибан 2 моҳ пеш полиси шаҳри Хуҷанд аз як мард тақрибан 15 кило маводи мухаддир гирифт ки ба иттилои расмӣ нияти интиқол ба кишварҳои дигарро доштааст. ба зидди Абдухалақ Маҳмадбекови 55 сола парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва таҳқиқ ҷараён дорад. худаш дар як навори мақомот ки маълум нест таҳти чӣ шароит сабт шудааст гуфт: ман 3 бор кардим, 3 бор даст ба ғалт дидим. тоҷикистон ки бо афғонистон марзи бештар аз 1300 километрӣ дорад, яке аз роҳҳои қочоқи маводи мухаддири афғонӣ ба хориҷ аз Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад. солона дар кишвар садҳо кило афёну тарёку ҳашиш ва ҳероину шиша ё навъи синтетикии маводи мухаддир кашфу мусодира мешавад ва даҳҳо нафар ҳам барои қочоқи ин мавод паси панҷара мераванд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодии шаҳри Хуҷанд.